دنیای مجازی در تیک تاک زنان فاحشه تاجیکستان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بردن از پا خواهران گرامی، امیدوارم خوب هستین و کسان انشاءالله. چقدر که بیوار ده مطلع کو کور میگن انشاءالله خنده یا مطلع گذارم. اگر تا توری بیوارم کن باور که فوشه پیش پیش افغانستان هم یه. خب میگذاریم در مسئله ویدیو کداگیش. خب بردن عزیز، ویدیو امیره من روی کردم، من با دقت گوش کردم، تماشا کردم تا آخره. مقصد ویدیوی آدمای در دخل داره که беномусан ку, номусу виҷдоншон барои падарка лай фурӯхтагиан ку, барои анам шахсиятҳоро дахл дора. Ман чӣ гуфтанем шуморо? Як камтар изо бикашен, як худо битарсен. Айтани шумо ма изо кашидем, гуфтам замин бикафа, ма будром бирам. Шумо зан тоҷика паз задем ба ин коротон, медонам мира. Э мардантон. Ман ба гапи ҳами акай Нурик розӣ ҳастам. Чӣ гуфтанем ки эй ҳаму лайку активу падаркотон аз сартон мона. Рост мега, яхел ку барои лайка хута фурӯхтагӣ. Ман 100% розиюм барои ами гапи акай ами Нурӣ гуфт. 100% гапшуда ман тарафдорам. Ина тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ пур шуда ҳамира. Хурсанд шудера ку? Ҳозирам ибрат намеша шуморо. Бо бурорен гостиҳотон, бо чахчах кунед. Шумо да падарка дар кора ку? Ай рӯи падарка зиндагиҳотон пеш мерад, не? Ҳамон падарка ягон фоидаам намегирад, ҳамон лайки ҳамо афғонам. Ман 100% гапи ҳамин акаи Нурикда розиюм. Шери нар гапа ростша гуфтӣ. Ку бо кӣ да ҳамин гапи ҳамин ака розиай? Ман 100% гапи шуморо ҳақ мегӯм ака.